Идомаи гуфторҳои радиои фарҳанг. Басо ранҷ бурдам дар ин сол си, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол си, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Шунавандаҳои арҷманд, ба таваҷҷӯҳи шумо маҳфили адабӣ аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Низом Қосим. Шунавандагони азиз, дар гуфтори пешин сухан аз он хусус рафт, ки дар пардаи зол буд бандае, навозандаи руду гӯяндае, ва ӯ аз падари Рустам писаре ба дунё овард, ки Шағод номаш карданд. Ситорашиносон аз гардиши афлок дарёфтанд, ки чун Шағод ба мардӣ расад, ба гоҳи далериву гурдӣ расад, кунад тухмаи соми найрам табоҳ, шикаст андар орад дар ин дастгоҳ. Зол аз ин ғамин шуд ва рӯи ниёз ба даргоҳи Худованд бурд, ки оқибати корашро хуб кунад. Чун Шағод камол ёфт, зол ӯро ба сифати намояндаи хеш ба дарбори шоҳи Кобул фиристод. Шоҳи Кобул, ки ҳар сол ба фармонравои Систон, яъне Рустам, як чарми гов симу зар хироҷ медод, барои ба он нажоди баланд пайвастан ва аз бори гарони хироҷ раҳо шудан, духтарашро бо Шағод хонадор кард. Вале чу ҳангоми боҷ омадон бистуданд, ҳама шаҳри Кобул ба ҳам барзаданд. Шағод аз ин кори бародар нохуш шуд ва бо падарарӯсаш паймон кард, ки мо номи ӯ аз ҷаҳон кам кунем, дилу дидаи зол пурнам кунем. Ва бо найранг худро ранҷидаву таҳқирдида вонамуда аз шоҳи Кобулистон ба Рустами Дастон шикоят бурд. Бародари номвараш бехабар аз ҳилаи он ду тан Шағодро тасаллӣ дод, ки ман ӯро бадин гуфта беҷон кунам, барӯ бар дилу дида печон кунам, нишонам туро шод бар тахти ӯй, ба хок андар орам сари бахти ӯй. Чун Рустам бо бародари дигараш Завора ва 100 савора зидди шоҳи Кобулистон азми разм кард, Шағод ҳилаи нав пеш овард. Бо маслиҳати ӯ шоҳи Кобулистон ба истиқболи Рустам шитофт, ду рухро ба хоки сияҳ барниҳод ва бахшиш хост. Бубахшид Рустам гуноҳи варо ва бо дили кушод даъвати фармонравои Кобулистонро пазируфта, бо аҳли рикоб азми зиёфати шоҳона ва баъди майгусориву сархушӣ рӯ ба шикоргоҳе намуд, ки дар саросараш барои ҳалоки ӯ чоҳҳо кофтаву дар қаърашон теғҳои тез ниҳода рӯяшонро хаспӯш карда буданд. Бадин тариқ ҷаҳонпаҳлавону бародараш Завора ва он 100 савора ба чоҳҳои маргбор фурӯ афтоданд ва бидаррид паҳлӯи рахши бузург бару пои он паҳлавони сутург. Рустам фаҳмид, ки ба доми ниҳодаи адувони хеш афтодааст ва дар посухи чораҷӯиҳои рӯбаҳонаи шоҳ гуфт: фаромарз пури ҷаҳонбини ман биёяд, ситонад зи ту кини ман. ва Шағодро бар сари чоҳ дида дархост аз он палид ки акнун ки бар ман чунин бад расид, зи таркаш баровар камони маро, ба зеҳ кун бинеҳ пеши ман бо ду тир, ки агар шери нахчиргире ба қасдам биёяд, тани афгори худро то хок шудан ҳифз кардан битавонам. Шағод ки бар марги бародар ҳаме буд шод, камону ду тирро пеши Таҳамтан ниҳод. Ҷаҳонпаҳлавон бо зури вопасин камон даркашид, он нобародари нопокрояшро сари як тир кард ва пеши Яздон сипос оварда ки маро зур додӣ ки аз марг пеш аз ин бевафо бистудам кини хеш, ҷон ба ҷонофарин супурд. Завора ба чоҳи дигар дар бимурд, саворе намонд аз бузургону хурд. Аз кушта шудани Рустаму Завора огоҳ шуда, ҳаме рехт зол аз бари ёл хок, ҳаме кард рӯю бари хеш чок ва ҳамон гаҳ Фаромарзро бо сипоҳ фиристод то разм ҷӯяд зи шоҳ. Писари Рустам Фаромарз тобути падар ва амакаш Завора, ҳамчунин ҷасади Рахши номварро ки умре шарики диловариҳои ҷаҳонпаҳлавон буд, оварда ба хоки Зобулистон супурд. Мардум ҳама бар марги қаҳрамони хеш мегиристанду дуо мекарданд ки кунун шод бодӣ ба хуррам биҳишт, ки Яздонат аз доду мардӣ сиришт. Акнун шунавандагони азиз, идомаи достонро бишнавед. Гӯяндаҳо Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода, Сабоҳати Қосим, Сорбон, Абдурашид Хуҷамқулов, Назри Яздонӣ, Гулрухсор ва банда. Лашкар кашидани Фаромарз ба кини Рустам ва куштани ӯ шоҳи Кобулро. Фаромарз чун суги Рустам бидошт, сипаҳро ҳам аз сӯи Ҳомун гузошт. Дари хонаи Пилтан боз кард, сипаҳро зи ганҷу дирам соз кард. Саҳаргаҳ хуруш омад аз карраной, ҳам аз кӯси рӯину ҳиндӣ дарой. Сипоҳе зи Зобул ба Кобул кашид, ки хуршед гашт аз ҷаҳон нопадид. Чу огоҳ шуд шоҳи Кобулситон, аз он номдорони Зобулситон, сипоҳи парокандаро гирд кард, замин оҳанин шуд, ҳаво лоҷвард. Пазира Фаромарз шуд бо сипоҳ, бишуд рӯшноӣ зи хуршеду моҳ. Сипаҳро чу рӯй андар омад барӯй, ҷаҳон шуд пуровози пархошҷӯй. Аз анбӯҳи аспони гарди сипоҳ, ба бешад дарун шер гум кард роҳ. Баромад яке боду гарди кабуд, замин з осмон ҳеҷ пайдо набуд. Биёмад Фаромарз пеши сипоҳ, бизад хештан тез бар қалбу гоҳ. Зи гарди саворон ҷаҳон тор шуд, сипаҳдори Кобул гирифтор шуд. Пароканда шуд он сипоҳи бузург, далерони Зобул ба кирдори гург. Зи ҳар сӯ ба эшон камин сохтанд, паси лашкар андар ҳаме тохтанд. Бикуштанд чандон зи гурдони ҳинд, ҳам аз пурманиш номдорони Синд. Ки гил шуд ҳама хоки овардгоҳ, пароканда ҳиндиву синди сипоҳ. Дил аз марзу аз хона бардоштанд, зану кӯдаки хурд бугзоштанд. Тани меҳтари Кобулӣ пурзи хун, фиканда ба сандуқи пил андарун. Биёварду лашкар ба нахчиру гоҳ, ба ҷое куҷо канда буданду чоҳ. Ҳами бурд бадхоҳро баста даст, Зи хешони ӯ низ 40 бутпараст. Зи пушти сипаҳбад зеҳе баркашид, чунон кустухони вай омад падид. Ба чоҳ андар овехташ сарнагун, танаш пур зи хоку даҳон пур зи хун. 40 хеши ӯро бар оташ ниҳод, ваз он ҷойгаҳ рафт сӯи Шағод. Ба кирдори кӯҳ оташе барфурӯхт, Шағоду чанору заминро бисӯхт. Чу лашкар сӯи Зобулистон расид, ҳама хоки Кобул ба дастон кашид. Чу рӯзи ҷафопеша кӯтоҳ кард, ба Кобул яке зобулӣ шоҳ кард. Аз он дудмон кас ба Кобул намонд, ки маншури теғи варо бар нахонд. Зи Кобул биёмад пур аз доғу дард, шуда рӯзи равшан бар ӯ лоҷвард. Хурӯшон ҳама Зобулистону бӯст, якеро набуд ҷома бар тан дуруст. Ба пеши Фаромарз боз омаданд, дарида бару пургудоз омаданд. Беҳуш гаштани Рудоба аз суги Рустам. Ба як сол дар Систон суг буд, ҳама ҷомаҳошон сиёҳу кабуд. Чунон гуфт Рудоба рӯзе базол, ки аз ранҷу суги таҳамтан бинол. Ҳамоно ки то ҳаст гети фурӯз, аз ин тиратар кас надидааст рӯз. Бадӯ гуфт зол: эй зани камхирад, ғами ночаридан бар ин бугзарад. Барошуфт Рудоба савганд хӯрд, ки ҳаргиз наёбад танам хобу хӯрд. Равонам равони гави пилтан, магар боз бинам бадон анҷуман. Зи хӯрдан ба як ҳафта тан боз дошт, ки бо ҷони Рустам яке роз дошт. Зи нохӯрданаш чашм торик шуд, тани паҳлавонеш борик шуд. Зи ҳар сӯ ки рафти парастанда чанд, ҳамӣ рафт бо ӯ зи бими газанд. Сари ҳафтаро зу хирад дур шуд, зи девонагӣ мотамаш сур шуд. Биомад ба матбах ба ҳангоми хоб, яке мори мурда бидид андар об. Бизад дасту бигирифт печон сараш, барон буд ки аз мор созад хвараш. Парастанда аз дасти Рудоба мор, рабуду гирифтандаш андар канор. Кашидандаш аз ҷои нопок даст, ба айвонш бурданду ҷои нишаст. Ба ҷое ки будиш биншохтанд, бибурданду хону хӯриш сохтанд. Ҳамӣ хӯрд ҳар чиз то гашт сер, фиганданд пас ҷомаи нарм зер. Бихуфту баросуд аз андӯҳу ранҷ, зи тимори маргу зи андӯҳи ганҷ. Хӯриш хост каз хоб бархост низ, бибурданд ҳар гуна бисёр чиз. Чу боз омадаш ҳуш бо зол гуфт, ки гуфтори ту бо хирад буд ҷуфт. Ҳар он кас ки ӯро хӯру хоб нест, ғами марг бо ҷашну сураш якест. Бирафт ӯву мо аз паси ӯ равем, ба доди ҷаҳонофарин бигравем. Ба дарвеш дод он чӣ будаш ниҳон, ҳамӣ гуфт бо кирдигори ҷаҳон. ки эй бартар аз ному аз ҷойгоҳ, равони таҳамтан бишӯй аз гуноҳ. Бадон гетияш ҷой деҳ дар биҳишт, бараш деҳ зи тухме ки дар бикишт. Супурдани Гуштосп шоҳӣ ба Баҳман ва мурдан. Чу шуд рӯзгори таҳамтан ба сар, ба пеш оварам достони дигар. Чу Гуштосп ро тира шуд рӯи бахт, биёвард Ҷомосп ро пеши тахт. Баду гуфт каз кори Исфандиёр, чунон доғдил гаштам аз рӯзгор, ки рӯзе набуд зиндагоним хуш, дижам гаштам аз ахтари кинакаш. Пас аз ман кунун шоҳ Баҳман бувад, ҳамон роздораш ба шӯтан бувад. Мапечед сарҳо зи фармони ӯй, магиред дурӣ зи паймони ӯй. Якояк буведаш намоянда роҳ, ки ӯй аст зебои тахту кулоҳ. Баду дод пас ганҷҳоро калид, яке боди сард аз ҷигар баркашид. Баду гуфт кори ман андар гузашт, ҳам аз торакам об бартар гузашт. Нишастам ба шоҳӣ 120 сол, надидам зи гетӣ касеро ҳамол. Ту акнун ҳаме кӯшу бо дод бош, чу додоварӣ аз ғам озод бош. Хирадмандро шоду наздик дор, ҷаҳон бар бадандеш торик дор. Ҳама ростӣ кун ки аз ростӣ, наёяд ба кор андарун костӣ. Супурдам туро тахту дайҳиму ганҷ, аз он пас ки бурдам басе дарду ранҷ. Бигуфт ину шуд рӯзгораш ба сар, замони гузашта наёяд ба бар. Яке дахма карданд аз шизу оҷ, биёвехтанд аз бари гоҳ тоҷ. Ҳаме будаш аз ганҷу аз ранҷ баҳр, бидид аз паси нӯшу тарёк заҳр. Агар будан ин аст шодӣ чарост, шуд аз марг дарвеш бо шоҳ рост. Бихӯр ҳарчи дориву бар бад макӯш, зи гетӣ ба марди хираддор гӯш. Гузар кард ҳамроҳу мо мондаем, зи кори гузашта басе хондаем. Ба манзил расид он ки пӯянда буд, беҳӣ ёфт он кас ки ҷӯянда буд. Нагирад туро даст ҷуз некувӣ, ки аз марди доно сухан бишнавӣ. Кунун ранҷ дар кори Баҳман барам, гузашта сухан бар ту бар бишмарам. پادشاهی بهمن اسفندیار 99 سال بود. Кин хостани Баҳман аз баҳри хуни Исфандиёр. Чу Баҳман ба тахти ниё барнишаст, камар бар миён басту бикшод даст. Сипаҳ ро дирам доду динор дод, ҳамон кишвару марз бисёр дод. Яке анҷуман сохт аз бихрадон, бузургону корозмуда сарон. Чунин гуфт каз марги Исфандиёр, зи неку бади гардиши рӯзгор, ҳама ёд доред пиру ҷавон, ҳар он кас ки ҳастед равшан равон. Ки Рустам гаҳи зиндагонӣ чӣ кард, ҳамон золи афсунгарон пирмард. Фаромарз ҷуз кини мо дар ҷаҳон, наҷӯяд ҳаме ошкору ниҳон. Сарам пур зи дард асту дил пур зи хун, ҷуз аз кин надорам ба мағз андарун. Ду ҷангӣ чу Нӯшозару Меҳрнӯш, ба зорӣ бадон сон супурданд ҳуш. Чу Исфандиёре ки андар ҷаҳон, набошад чун ӯ ошкору ниҳон. Ба Зобулситон зон нишон кушта шуд, зи дардаш даду дом саргашта шуд. Ҳамоно ки бар хуни Исфандиёр, ба зорӣ бигиряд бар айвон нигор. Ҳам аз хуни он номдорони мо, ҷавонону ҷангӣ саворони мо. Ҳар он кас ки ӯ бошад аз оби пок, наёрад сари гавҳар андар мағоқ. Ба кирдори шоҳ Офаридун равад, чу чунин бибошад ҳумоюн бувад. Ки Заҳҳок ро аз пайи хуни ҷам, зи ҷанговарони ҷаҳон кард кам. Манучеҳр бо туру салми сутург, биёвард аз Омул сипоҳи бузург. Ба Чин рафту кини ниё боз хост, зи кушта замин кард бо кӯҳ рост. Чу Кайхусрав омад зи Афросиёб, зи хун кард гетӣ чу дарёи об. Падарм омаду хуни Луҳросп хост, маро ҳамчунон достон аст рост. Фаромарз каз баҳри хуни падар, ба хуршеди тобон баровард сар. Ба Кобул шуду кини Рустам бихост, ҳама буму бар кард бо хок рост. Заминро зи хун боз нашнохтанд, ҳаме асп бар куштагон тохтанд. Ба кина сазовортар кас манам, ки бар пилу бар шер асп афканам. Агар бишмарӣ дар ҷаҳон номдор, саворӣ набинӣ чу Исфандиёр. Чу бинед инро чӣ посух диҳед, бикӯшед то ройи фаррух ниҳед. Чу бишнид гуфтори Баҳман сипоҳ, ҳар он кас ки буд шоҳ ро некхоҳ. Ба овоз гуфтанд мо бандаем, ҳама дил به مهری تو آگنده ایم. ز کاری گذشته تو داناتری، ز مردان جنگی تواناتری. به گیتی همان کن که کام آیدت، وگر زان سخن فر و نام آیدت. نپیچد کسی سر ز فرمان تو، کی یارد گذشتن ز پیمان تو. چو پاسخ چنین یافت از لشکرش، به کین اندرون تیزتر شد سرش. رهی سیستان را بیاراستند، بر این برنهادند و برخاستند. همه رفت از آن لشکری نامدار، سوارانی شمشیر زن 100,000. در بند انداختن بهمن زال را. چه آمد به نزدیکی هیرمند، فرستاده برگزیده ارجمند. فرستاد نزدیک دستان سام، بدادش ز هر گونه چند پیام. چنین گفت کز کار اسفندیار، مرا در جهان تلخ شد روزگار. هم از کین نوش‌آذر و نوشزاد، دو شاه گرامی دو فرخ نژاد. ز دل کین دیرینه بیرون کنم، همه رود زابل پر از خون کنم. فرستاده آمد به زال این بگفت، دلی زال با درد و غم گشت جفت. چنین داد پاسخ که گر شهریار، براندیشد از کار اسفندیار. بداند که آن بودنی کار بود، مرا زان سخن دل پرآزار بود. تو بودی به نیک و بد اندر میان، ز من سود دیدی ندیدی زیان. نپیچید رستم ز فرمان اوی، دلش بسته دیدی به پیمان اوی. پدرتان گرانمایه شاهی بزرگ، زمانش بیامد چنان شد سترگ. به بیشه درون شیر و نر اژدها، ز چنگی زمانه نیابد رها. همانا شنیدی که سامی سوار، به مردی چی کردن در آن روزگار. چنین تا به هنگام رستم رسید، ز دستان شنو تا چی دید و شنید. به پیش نیاگان تندر چی کرد، ز مردی به هنگام ننگ و نبرد. همان کهتری دایگان تو بود، به لشکر ز پرمایگان تو بود. به زاری کنون رستم اندر گذشت، هم از زابلستان پرآشوب گشت. اگر در نوردی تو پیکار ما، به خوبی بیندیشی از کار ما. بیایی ز دل کینه بیرون کنی، به مهر اندر این کشور افسون کنی. همه گنج و دیبا و دینار سام، کمرهای زرین و زرین ستام. چو آیی به پیش تو آرم همه، تو شاهی و گردن کشان چون رمه. فرستاده را اسب و دینار داد، ز هر گونه چیز بسیار داد. چو آن نامور پیش بهمن رسید، ز دستان بگفت آنچه دید و شنید. چو بشنید از او بهمن نیکبخت، نپذرفت پوزش برآشفت سخت. به شهر اندر آمد دلی پر ز درد، سری پر ز کین لب پر از باد سرد. پذیره شدش زال سامی سوار، همه سیستان آن که بود نامدار. چو آمد به نزدیک بهمن فراز، پیاده شد و برد پیشش نماز. چنین گفت که ای شاه باهوش و رای، به ما بر دو چشمی خیرت برکشای. بدان بندگی ها که ما کرده ایم، تو را در جوانی بپرورده ایم. ببخشای و کاری گذشته مگوی، هنر جوی و از کشتگان کین مجوی. برآشفت بهمن ز گفتار اوی، چنان کند شد تیز بازار اوی. همان در زمان پای کردش ببند، ز گنجور و دستور نشنید پند. ز ایوان دستان سامی سوار، شتروارها برنهادند بار. ز دینار و از گوهر نابسود، ز تخت و ز گستردنی هرچی بود. ز زرینه و تاجهای بزر، ز سیمینه و گوشوار و کمر. ز اسپان تازی به زرین ستام، ز شمشیر هندی به زرین نیام. همان برده و بدرهای درم، ز مشک و ز کافور و از بیش و کم. که رستم فراز آورید آن برنج، ز شاهان و گردنکشان یافت گنج. همه از زابلستان به تاراج داد، مهان را همه بدره و تاج داد. رزم فرامرز با بهمن و کشته شدن فرامرز. غمی شد فرامرز در مرز بوست، ز بهر نیا دست کین را بشست. سپه کرد و سر سوی بهمن نهاد، ز رزم تهمتن بسی کرد یاد. چون نزدیکی بهمن رسید آگهی، برآشفت بر تخت شاهنشهی. بنه برنهاد و سپه برنشاند، به گورابه آمد 2 هفته بماند. فرامرز پیش آمدش با سپاه، جهان شد ز گرد سواران سیاه. وزان روی بهمن صف برکشید، که خورشید تابان زمین را ندید. ز آواز شیپور و هندی درای، همه کوه را دل برآمد ز جای. بشست آسمان روی گیتی به قیر، ببارید چون ژاله از قیر تیر. ز چاک تبرزین جرنگ کمان، زمین گشت جنبانتر از آسمان. 3 روز و 3 شب هم در آن رزمگاه، به تابنده روز و شبان سیاه. همه گرز بارید و پولاد تیغ، ز گرد سپاه آسمان بست میغ. به روز 4 یکی باد خواست، تو گفتی که با روز شب گشت راست. به سوی فرامرز برگشت باد، جهاندار گشت از دم باد شاد. همه شد پسی گرد با تیغ تیز، برآورد از آن انجمن رستخیز. ز بستی و از لشکر زابلی، ز گردان شمشیر زن کابلی. برآوردگه بر سوار نماند، و از آن سرکشان نامدار نماند. همه سر به سر پشت برداشتند، فرامرز را خار بگذاشتند. همه رزمگه کشته چون کوه کوه، به هم برفکنده ز هر دو گروه. فرامرز با اندکی رزمجوی، به مردی بر روی اندر آورد روی. بکوشید تا در تنش بود زور، چو شیران جنگی برآورده شور. همه تنش پر زخم شمشیر بود، که فرزند شیران بود و شیر بود. سرانجام بر دست گرد اردشیر، گرفتار شد نامدار دلیر. بری بهمن آوردش از رزمگاه، بدو کرد کیندار چند نگاه. چو دیدش ندادش به جان زینهار، بفرمود دار زدن شهریار. فرامرز را زنده بردار کرد، تنی پیلوارش نگونسار کرد. وزان پس که نامدار اردشیر، ز کینه بکشتش به باران تیر. Раҳо кардани Баҳман Золро ва бозгаштан ба айвон. Гиромӣ ба Шӯтан ки дастур буд, зи куштан дилаш сахт ранҷур буд. Ба пеши ҷаҳондор бар пой хост, бадӯ гуфт: эй хусрави додрост, агар кина будат ба дил хостӣ, падид омад аз хостан костӣ. Кунун ғорату куштану ҷангу ҷӯш мафармову мапасанду чандин макӯш. Зи Яздон битарсу зи мо шарм дор, нигаҳ кун бадин гардиши рӯзгор. Якеро барорад ба абри баланд, дигар зӯ шавад хору зору нажанд. Падарт он ҷаҳонгири лашкарфурӯз, на тобутро шуд сӯи нимрӯз. На Рустам ба Кобул ба нахчиргоҳ, бадон шуд ки то нест гардад ба чоҳ. Ту то бошӣ эй хусрави покзод, маранҷон касеро ки дорад нажод. Чу фарзанди Соми Наремон зибанд, бинолад ба парвардигори баланд, бупечӣ ту зон гарчи некахтарӣ, чу бо кирдигор афканад доварӣ. Чу Рустам нигаҳбони тахти Каён, ҳама бар дари ранҷ бастӣ миён. Ту ин тоҷ аз ӯ ёфтӣ ёдгор, на аз шоҳ Гуштоспу Исфандиёр. Бузургӣ зи шамшери ӯ доштанд, меҳонро ҳама зери ӯ доштанд. Аз ӯ банд бардор агар бихрадӣ, дилат бозгардон зи роҳи бадӣ. Чу бишнид шоҳ аз Башӯтан сухан, пушаймон шуд аз кардаҳои кӯҳан. Хуруше баромад зи пардасарой, ки эй паҳлавонони бододу рой, ба сечидани бозгаштан кунед, мабодо ки тороҷу куштан кунед. Бифармуд то пои дастон зибанд, кушоданду доданд бисёр панд. Тани куштаро дахма карданду ҷой, ба гуфтори дастури покизарой. Зи зиндон ба айвон гузар кард Зол, бар ӯ зор бигрист Фаррух ҳамол. Ки зоро далеро гава Рустамо, набера гави номвар Найрамо. Ту то зинда будӣ ки огоҳ буд, ки Гуштосп андар ҷаҳон шоҳ буд. Кунун ганҷ тороҷу дастон асир, писар зор кушта ба борони тир. Мабинод чашми кас ин рӯзгор, замин бод бе тухми Исфандиёр. Аз он огаҳӣ сӯи Баҳман расид, ба наздики Фаррух ба Шӯтан расид. Ба Шӯтан зи Рӯдоба пурдард шуд, вазон шевани ӯ рухаш зард шуд. Ба Баҳман чунин гуфт: эй шоҳи нав, чу бар нимаи осмон моҳи нав, ба шабгир аз ин марз лашкар бирон, ки ин кор душвор гашту гарон. Зи тоҷи ту чашми бадон дур бод, ҳама рӯзгорони ту сур бод. Бадин хонаи Золи Соми далер, сазад гар намонад шаҳаншоҳ дер. Сипаҳро сӯи шаҳри Эрон кашид, зи Зобул ба назди далерон кашид. Баросуду бар тахт биншаст шод, ҷаҳонро ҳаме дошт бо расму дод. Ба дарвеш бахшид чанде дирам, аз ӯ шод чандеву чанде дижам. Ба занӣ гирифтани Баҳман Ҳумой духтари хешро ва валиаҳд карданаш. Писар буд ӯро яке шергир, ки Сосонш хонди варо Ардашер. Яке духтараш буд номаш Ҳумой, ҳунарманду бо донишу покрой. Ҳаме хонданди варо Чеҳрзод, зи гетӣ ба дидори ӯ буд шод. Падар дарпазируфташ аз некувӣ, бадон дин ки хони варо паҳлавӣ. Ҳумои дилафрӯзи тобандамоҳ чунон буд ки обистан омад зи шоҳ. Чу 6 моҳ шуд пур зи тимор шуд, чу баҳман чунон дид бемор шуд. Чу аз дард шоҳ андар омад зи пой, бифармуд то пеши ӯ шуд ҳумой. Бузургону некахтаронро бихонд, ба тахти гаронмоягон барнишонд. Чунин гуфт кин поктан чеҳрзод, зи гетӣ фаровон набудааст шод. Супурдам баду тоҷу тахти баланд, ҳамон лашкару ганҷу бахти баланд. Вале аҳди ман ӯ бувад дар ҷаҳон, ҳамон кас казу зояд андар ниҳон. Агар духтаре зоядаш ё писар, варо бошад ин тоҷу тахту камар. Чу Сосон шунид ин сухан хира шуд, зи гуфтори баҳман дилаш тира шуд. Ба 3 рӯзу 2 шаб басони паланг, аз Эрон ба марзи дигар шуд зинанг. Дамон сӯи шаҳри Нишопур шуд, пур аз дард буд, аз падар дур шуд. Зане ро зи тухми бузургон бихост, ҳаме хештан дошт бо хок рост. Ҳаме дошт тухми каӣ дар нуҳуфт, зи гавҳар ба гетӣ касеро нагуфт. Зани поктан пок фарзанд зод, яке некпай пури фаррухнажод. Падар ном Сосонш кард он замон, маруро ба зудӣ сар омад замон. Чу кӯдак зи хурдӣ ба мардӣ расид, дар он хона ҷуз бенавоӣ надид. Зи шоҳи Нишопур бистуд гала, ки будӣ ба кӯҳу ба ҳомун яла. Ҳаме буд якчанд чӯпони шоҳ, ба кӯҳу биёбонаш оромгоҳ. Кунун бозгардам ба кори ҳумой, пас аз марги баҳман ки бигирифт ҷой. Шумо маҳфили адабиро аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед. Шоду пирӯз бошед.